салом дӯстон, ман бо шумо ҳастам Ғафурзода Абубакр. Инак қарор дорем дар барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ. Дар меҳмонии мо қарор доранд Непавторимая Фарангиз ва Рамазон. Ассалому алейкум. Ты видел, да, неповторимая гуф, и тебе просто Рамазон. Ну, надо заслужить шумо просто. неповторимая. ҳақиқат аст. Камакак дар бораи худатон маълумот медодед? Чӣ кор ҳастед? Дар зиндагӣ чӣ кор мекунед? Бо чӣ меҷунбед? Бахама ассалам, я Фарангиз. Я известна как блогер Фара говорит. Также я являюсь мухариром дар шабакаи... Как это будет? Короче, я веду авторскую программу на телевизионе Сайохи ва Унархои Мардуми. Веду авторскую программу, которая называется «Голоса земли». Я очень сильно волнуюсь, и на самом деле я неповторима, потому что вы сейчас увидите, как я буду позориться со своим таджикским языком. Не, аниқ ситора. Як кафкови барои ситора. Номи ман Рамазон. Ҳамада салом. Бисёрия мегӯянд ки ман блогер, аммо ман мутахассиси пешбари шуъбаи маркетинги Федератсияи футбол. Барои ҳамин мара блогер наге гуфти гапа. Блогерам наге. Рости гап, ман фикр кардам ки Бурак осчивита овардагин, потому что... Не, Менчос да дигар ҷое. Менчос, кто это? Я его вообще... Мануҷон, салом. Буқадарҷон, салом. Анаки дар барномаи шумо ма месанҷим сатҳи забондони хма, забони модарима. Баро ки аз кӯдаки ма мисол бо забони русӣ калон шудагим, и этот язык мне родной на самом деле, поэтому ман ози месанҷим хидма. Барномаи мо барои ҳамин аст ки бинем кани ки дар кадом саҳат забони тоҷикиро медонад. Бисёр хушҳолам ки шумо омадед, дар барномаи мо иштирок мекунед. ҳозир ман барои шумо қоидаҳои барномаро мефаҳмонам. Барои ҳар яктаи шумо 2 дақиқаи вақт ҷудо карда мешавад. Дар муддати 2 вақт шумо бояд калимаҳоро ёбед. Калима бо забони русӣ мешавад, шумо бояд тарҷумаашро бо забони тоҷикӣ ёбед. Агар донистед дуруст ҳисоб мекунем, агар надонистед метавонем гузаронем, ё ба ҳар яктаи шумо имконият дода мешавад ки 2 маротиба ба дигарон занг занед ва посухи ҳамин калимаро аз онҳо пурсон шаведу ба мо гӯед. Агар дуруст бошад, мо ҳисоб мекунем. Хуб, барои оғоз кардан ман ба шумо як калима мегӯям бо забони русӣ. Шумо бояд кани кадоме аз шумо агар тарҷумаашро бо забони тоҷикӣ гӯяд, ҳамон оғоз мекунам. Тамом. Хуб. Рафтем. Бурафтем. Секин. Калима срочно. Тез. Тез бо. Зуд. Боз. Зуд фуд. Нови кадом компанияро реклама кардем. Маълум аст ки Фарангиз... Ман просто хеле темп зиндагӣ мекунам, да, ҷони ширин барои ман медонам калима. Хуб, аз Фарангиз аз шумо оғоз мекунем. Рафтем. Переговор. Суҳбат. Наздик. Суҳбат. Переговор. Мегӯянд ки ман бояд бо шумо имрӯз шунид гузаронам. Ё ман бо шумо имрӯз бояд бинамуд. Билимуд чикор мекунем? Мегзаронем, занг мезанем. Не, суҳбат, ҳама суҳбат дар бораи мақсад ки қабул неста калима, дуруст неста. Бия занг занем. Чи буд вообще? Переговор. Переговор. Не, ман намедонам. Хай. Ман мегзаронам, короче. Да. Ин Вақтачка. Рамазон, навбати шумо Петрушка. И бача. Барои чӣ хеле савол омада намедия? Ки ҷо салат мекунам? Саховат майдаки дар роҳӣ мекардам. Очамшо мегуфтам. Чӣ бигӣ? Гашниц бигӣ? Гашниц ки бо Петрушка нагире мегуфтам. Петрушкаш дигарай? Селдри. Петрушка. Пиёз, гашниц. Значит, мара намедонистам овқот кунем, чӣ рихта? Хаб гузаронем, Петрушка чӯта? Петрушка. Гашниш намешава Петрушка. Пеша ифтор Петрушка гуфте камтар. Пешеход. Пешеход. Ну линияи сафеда, вақте ки одамо мераванд местан, не всегда сихда мегзара хеле. Дарога чӣ мешавад? Дарога роҳ мешава. Пешеход мешава. Рафтан. Не. Роҳ рафт. Пешеход дар бораи ҳамон пиёдарав. Пиёдарав. Мара просто ёрдам кардан. Группа поддержки. Роҳгузар намешава? Роҳгузар это ходить просто. Пиёдар. Ходить пешком мешава, значит. Чӯта иҷа подсудит рафтеса, майш хай. Навбати шумо планета. Планета ба забони тоҷикӣ мешавад. Чӣ мешавад? Планета. Дунё. Мо 9 та ба фикрам, если я не ошибаюсь. 7, не? 7? Ман астрология дар мактаб нахондагим.
Меркурий, Венера, Нептун, Земля. Уран, Меркурий, Венера, По порядку бра охи. И Плутон. иджа вақт рафтаистай охи. Бесе, аз занг занам? Як секунд. Мара баргайб гирифте. Ҳозир ман бародари азиз занг занам. 100%. Ман предупреждат кардагиам ки гапҳои кабех мешавад. калимаҳои қин. Калимаи қабеҳ қабеҳ назанад. назанад. шумо омӯхтаед калимаи қабеҳ қад фақат ён гап мезанад. Хай бародармо фақат ам хеле яхе вақт гап мезанад. Ин Ҷаҳонгир Мирзоев, бародари азизи ман. Ҷаҳонгирҷон, шумо ассалому алайкум. Шумо дар прямой эфир чӣ мешуд? 2 дақиқа барнома. дар 2 дақиқа барнома як савол, калимаи планета ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Планета ба тоҷикӣ ситора мешавад. И звезда мешавад, бародари азиз. Планета, ситора, звезда, ситора гуфтӣ. Мана ситора маъқул аст. Ситора боши. мегам ада ситора маъқул аст. ҳамҷа ситора шитагиай. Мешавад хай. Ситора салом бигум. Хай як бор гап папатка мекунам, боз зангт мезанам, майли? И дафъа не ки чӣ ки номак тайёр шад. Мешавад? қад тоҷикина намедонистӣ, ҷида зангш мезанӣ? Хай агар не аз калима надонистӣ, ҳамин рубоӣ бигӯ ки бифаҳмам ки ту тоҷикӣ намедонӣ. Чӣ мо ба кадом забон гап зесам? Ба немчӣ? ягон гулбазм бугу. Ба тоҷикӣ ягон рубоӣ бигӯ. Ба тоҷикӣ рубоӣ гап занам. Дар кадом бобат бошад? Выбери сам. Сам вибрай. Да. Онҷа ку ягон каса пурс бугу дар бораи чӣ гап занам гап занам. гул дар болои трактор. Не, трактор не. Рубоӣ. Дар бораи иш. Дар бораи ишқ, ту. аз омар хаём бугу ягон рубоиша буда. Ойна, ишқ. Так, дар бораи ишқ бошад, мегӯянд ки ишқи пирӣ сар занад, дунё ба расвоӣ шавад. ин рубоӣ неста, и думисрага байтае, не ки маънои гарини чиқир дорад. ҳар як инсоне ки баъди средни возраст ошиқ мешавад, девона мешавад. Инчунин маҷбур намехе буд бародар. мода насиб кунад хай баъди средни возраст ошиқ шинад. Ошиқ нашавен ҳеҷ вақт. як кори бемаъние. Раҳмати калон брат. Хай як борга боз зангт мезанам. Хоб. мега баъди средни возраст ошиқ шави зурайд. Бародари ман камтар дилшикастае барои вай. ғамгир. Ситора ба фикрам вай синонимаи ситора звезда мешавад. Ман ира медонам. Не, давайте пропустим, да. Планета значит мы не знаем. Планета ба давай. Всё, осмон. Осмон. Зами. Ай гу дунё просто бигем. Плен? Плен это вақте ки ягон ҷуда рангино заложник мешавад пештара барнома. Плен. Намедонам ростига. Бема занг мезанам. ҳозир бестен мебинем чӣ хеле ки даст зангҳои ма ҷавоб метиҳанд. Ман шорух да занг мезанам. Плен, Плен. Ба ки занг задестӣ? Ман занг задестам бо дӯсти худам, бо коллегам Шорух. Забони тоҷикиро аз мада хуштар медонад. Шорух салом. Дар барномаи 2 дақиқа ҳастӣ, як калима мегӯм ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ тарҷумон ҳекнен. Илтимос. Калимаи плен. Плен, когда в заложнике мешавад, ку мисолам хеле. Ну, я так понимаю. Блин, как это называется? Чат GPT равӣ кохи. Ту дақиқа дай хубони так. Плен. Фикр. Дар ишқи ту ман плен шидам. Дар ишқи ту ман плен шидам. ғарқ шидам намешавад? Плен афтодам як калима аст. Дар ишқи ту ман плен шидам короче мегӯ. Ё ба доми ишқат. Чего узош паст омадеста? Микрофона пуш? Плен. Да. Да, ҳамин қа вақте метавонисти интернет гудрои. Паст кардан мақсад. Паст. Матро ҳаст кардам. Матро плен гирифтам. Ҳабс тирма мешава. Мақсад медонира. Паст. Плен. ҳамин телефони будро ха мезади як ҳама шарманда кади надромади. Не, намедрома телефон нами. Стар курай. Просто друзья мои гихтан честнян, и это нам всегда мешает, понимаете? Так что мы пропускаем. Маля Шорух рахмати калон дида хак зашт. Хоп, дар алоқа бимонед. Ничего страшного, у меня тоже -1. Да я не переживаю. Шумо подписчик. Хай бия як бор дигар. Подписчик.
подписчик аллакай ба забони тоҷикӣ мешавад. Ман занг занам озе як ин кас блогер неста, барои чӣ хеле савол медамедед? Акай Садира занг... Два звонка у нас сегодня. Ага не, давайте пропустим. як фикр кунед. Охи вақт рафта сад. Дарётон дорем дар мактаб. Мухлис? Не. Мухлис это поклонник мешавад, фанат мешавад. Дарёт дори дар мактаб мехондем, маҷбурӣ вай мевардан. Подписчик. Газета вай мевардан ки вай кунем. Ҳами калима. Ҳами калима газета. Бигирену қоғаз газета кунем. кунем. Не, газетора гирену пулша спорем. Яъне маҷбурӣ. Муштари? Муштари? Не. Муштари абонент мешавад. Клиент мешавад муштари. Дар мактаб чӣ хел клиент? Дар мактаб талабаи мактаб? Мо талабаи мактаб, ба мо газета ваё мебарам. Мо чӣ мешем? Курьер. Доставщик? Чико мекунем? Мегардонем? Обуна? Подписаться мешавад Чӣ мешавад? Обуначи? Обуначи? Братан, я раньше тебя сказала. Ина. Дальше работай в своем маркетинговой сфере. Мне засчитано. Поезд. Поезд? Хай намедонем ба фикрам. Поезд мешавад? Поезд ба забони тоҷикӣ. Ман намедонам поезд ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад. Поезд. Якумин, агар ёдтон боша, агар тариха дорем, газета якумин баромадагӣ номаш аввалин дар Душанбе ном доштам ин газетаи тоҷикӣ. Не ҳама медонам. Ман поезд намедонам ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад. Дар мактаб чӣ мешавад? Имрӯз ман мекунем, не? Дар мактаб ҳамамон меистем, мегӯянд ку бачаҳо тез Дар линейка мегӯем? Чӣ мешавад? Ҷадвал? Не, чӣ меистем? Қатор. Қатор? Поезд Қатор? чӣ мешавад? Қаторак да истодан? Қаторак? Поезд чӣ мешавад? Яктаи дигар ҳарф монем? Қатора, қатори, қаторо. Қатора. Ира бинед, ай пеш чӣ хатта мегӯб калимаро. Навбати шумо Рамазон. Порядок мешавад. Порядок. В каком плане порядок? Вақте ҳама либоси партифтагия мехоҳем порядок. Беспорядок. Порядок. Вот это синоним? Не, беспорядок уже против. Фамидам. Антонимо. Порядок значит мешавад қарор. Не, қарор это приказ мешавад. Метавонед занг занед як бор дигар. Я бор дигар бо? 9 сония дигар. 9 сония. Хонара порядка ки мега хо, чам намега порядок ба забони тоҷикӣ. Мо бора ай чомо пурсем барои шумо. Хона порядка намекунам барам. Модарма? Модар Модарма занг мезанам мега кай занг мегирӣ лишний Кай ти кора мекарди мега. Кай ти ами кора мекарди ки ту пурсидисти? Мега занг мегирӣ баъд порядок мешавад. Манам калимаро бад мегам. Дуруст. Ҷаҳонгирҷон, Вай. як калимаи дигар. Ҳамун шахс. Ами порядок ба забони бузурги тоҷикон чӣ мешавад? Дар экзамен. Чӣ мешавад? Тартиб. Офарин Ҷаҳонгирҷон. Ҳазорон Байхали ёрдам мешавад? мебарад бозира. Сабаки лаёт караван идёт. Прокат ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Прокат, аренда. Тамом Ҷаҳонгирҷон ифтора тайёр ки миём. Раҳмати калон. Тартиб. Прокат. Тартиб. Дуруст буд. Тартиба. Я еще успею? Ман медонам чӣ хета бара. Ози амара мебрити ба ҳамсоята пурсида. И бародар май. Прокат. Намегирифтӣ диск? Прокат намегирифтӣ? Масалан ягон чиза мо Қарз те? Не. Рента. Ба тоҷикӣ? ба тоҷикӣ бо Акай Садӣ бахшиш. бо ҳарфи к сар мешавад. Кеқати? Қарз? Не, қарз ва қи. Шумо майдакитонда намерафтед? Кассета намегирифтед? Мо мегуфтем прокат бите. Хеле мегуфтед? Мегуфтем диска бигӣ, паспорта бите. ба ҳарфи и ҳам ҳаст. Замин ҷумбид. Идора намешавад. Шумо ҷумбудест? Ман просто замина наҷумбудум, не. Айнодони ма ҷумбидеса. Намедонам, мо прокат бите мегуфтем. ин охирон бузе. Хай биё, ну сета аввал шаб гу, сета охир шаб гу. Метавонед Ҷаҳонгир занг занед. Позвоните ему? Да. Вот. Сами тогда представьтесь. Да. Бигӯед шумо ситораи аввал гуфта будеку звезда. Баъд иҷоба намегам ада мега ки ман мехоҳам ки шахс бугу. ва мега ки ман тида намегӯ што ти бал не засчитали. Дилшикастае барои вай қатъи ёзид. Ай сигарет намаш ман. Ҷаҳонгир ассалом. Ман ҳамун коллегаи ҷураи шумо дар ин барнома шитагим як калима ҳастае вай мада ёрдам тиен илтимос. Очень нужна ваша помощь. Бале, ин имтиҳони важни зиндагӣ муст. Наспорем шо инҷа сар мо наметан. Ифтор да намерем. Калимаи прокат чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ?
калимаи чӣ? Прокат, нем диска прокат мегири, либоса прокат мегири ку, рента, аренда, прокат чӣ мешава ба забони тоҷикӣ? Калимаи иқати сар чӣ? И ҳарфи к. Иҷора? Ой, раҳмати калон акай ҷонгир, худо зани хушруб татона. Амин. Рамазон. Дора зан охи. Простой. Простой. Оддӣ. Оддӣ. Ин чиза ман медонам, барое ки дар душанбеи худамон як мағозаи либоси беҳтарин баромадагӣ, номаш Оддӣ. Яъне ки простой. Ребята делают очень качественную одежду, поэтому рекомендуем. Воспользовался ситуацией, прорекламировал. Да. Ама оддира ай калимаи вай метон. Қалами оддӣ простой карандаш қати расм кашин мефутан. Шумо забони тоҷикӣ хати мактаб хондагӣ? Не, просто ами қалами оддира почему-то ба забони тоҷикӣ мефутан фақат. Ҳамо дар Тоҷикистон мефутан? Не, ман чунки дар дигар давлат калон шудагӣ, то ҳозирам забони худи модариро гум накардам. Дар Туркия? Не. Қариб. Қариб. Маълум акам шамоли буракосчуид қади ҳартон яхана. Не ки ҳамин забони модари тоҷикӣ адабиш хеле душвор мешавад. Душвор? Хеле душвор, мушкил барои ман не ки, аммо кӯшиш мекунем с вашей помощью, бо кӯмаки шумо ҳамин чизро аз зиёд фаромӯш накунем. Барои ҳамин сипос ки моро даъват кардед. Дӯстони азиз, дар ин барнома ғолибиятро ба даст овард албатта ки Рамазон бурид бо ёрии дӯсташ Ҷаҳонгир, ҳамчунин вай дӯсташ ба манам кӯмак расон. Раҳмати калон ба Ҷаҳонгир. Саломат бошед. Хуб, сипосгузорам ё ташаккури зиёд ё раҳмати калон барои иштирок карданатон. Дӯстони азиз, чӣ таманниёт доред? Чӣ мехоҳед дар бораи ин барнома сухан кунед? Барнома бисёр хуб аст, барои ки мисол одамое ки на ранги ма аз забоншон хуб нест, да? Дар сатҳи хуб нест. Бисёр кас моро шарм намекуне ки забона намедонӣ. Мисол ман рости гап шарм намекунам, барои ки аз кӯдакӣ забони русӣ қатъӣ. Ту шумо хе гуфтед зуман не, ман шуморо ба шумо дахл надорам. Мақсад ман актрисагиам кам мекунам. Фара гавита марҳамат тамошо кунед. Ки забони тоҷикӣ намедонӣ, шарм намекунӣ. Шарм намекунам, не ки ҳаракат мекунам ки аз худ кунам забона беҳтар кунам забон. Бахшиш Фара чӣ? Говорит. Это мой ник в Инстаграме. Фара говорит. А так зовут меня Фарангиз. О чем вы говорите? Обо всем, например, сегодня о вас буду говорить. Какой противный Нет, мужчина, красивый, да? Хороший. Неплохо было провести. Спасибо большое. Несмотря на то, что мы голодные здесь, до ифтара осталось немножко, но в присутствии вот таких прекрасных людей, операторов, гостей, спасибо, что эта передача все-таки состоялась. Спасибо, что пригласили. Агар булотун лаҷаи ванҷигӣ хатирам изаига гап мезанам. Биё кани як ду-се ҷумла. Ду-се ҷумла. Фақат ҳамин лаҳҷаи ҳамун ванҷи буд. Ака ман шумода бугум калима шумо адгадат кунем. Ҷундрасар чӣ мешавад? Пешпуртак? Не. Ҷилдраксар? Ҷундрасар. Дискочка? Да, питер мекард. Не. Это какое-то насекомое? Помощь зала. Занг зане ва ина занг зане. Пешпуртак? Абубакр занг зане. Не. Кудрявый человек. Русти. Ҷундрасар. Ҷундрасар? Ин калима ванҷи? Лаҳҷаи ванҷи. Лаҳҷаи ванҷи. Пахытык чӣ мешавад? Пахытык? Одами майда. Нахтак типа? Ну, почти. Нахтак. Чӣ мегирад? Қатпастак? Да. О, чӣ хизур. Як саволи дига аз ман. Так ман дар шаҳри Норак таваллуд ёфтагим. Аз савол барои шумо. Кисал шудем, чӣ мешавад? Бемор шудам. Рост. Шумо забони лаҳҷаи норакиро медонед? Як бори дига кӯам камера чуть медленнее. Чӣ шудам? Не, уже ман гуфтам тамом, ман такрор карда наметавонам, чунки ин савол баъд ҳаминҷо шабу бурем мадарои кунед. Да, Абубакри ведущий рови мо задавать кадом. Всё. Саломат бошед. Я свой получила. Дӯстони азиз, барномаи мо ба анҷом расид. Ташаккури зиёд ки бо мо будед. То боздид. Хайр. Хай. Сдача чӣ мешавад? Сдачи? Сдачи? Сесам. Бақия.